ассалому алайкум ба ҳама халқи мусалмон, ба ҳама нафароне ки ҳамин видеоролика тамошо доранд. Як модар як апаи тоҷик аймо хоҳиш кард ки ҳамин видеоролика ма партон ва ай ҳамаи бародарои мусалмон кӯмак талаб кардеса ки ба ҳамин апа ёрдам кунанд. Рости гап апаи мо як чанд вақт пеш ба канали Фонд Таҷика муроҷиат карда буд, парвиз рафтагӣ буд, хабар гирифтагӣ буд, камтар ёрдам кардагӣ буд. Хайр, рости гап чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем вақте ки одам касалӣ дорад мисол кӯмак бисёр дар кор мешавад ва ҳамаи апаи мусалмони мо ба кӯмаки мо муҳтоҷа. Гап меравад дар бораи як апаи тоҷикӣ бо ду фарзанди касалӣ дорад. Ман камтар дертар видеороликшам мемонам, ҳатман тамошо кунед ва аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем аз барои Аллоҳ ҳамин видео тамошо кунед ва ҳамин апа ёрдам кунед. Рости гап вақте мебинӣ ки кӯдакҳои хурдсол ай зиндагӣ ҳичи дидагӣ не, ай ҳаёт ҳичи дидагӣ не, мисол дар хеле аҳволан ман намедонам гирияи одам меояд ва барои ҳамин ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем кадоми чанд қадаре метонем илтимос ҳамин апада ёрдам тиҳем, барое ки дута кӯдаки маъюб дорад, якташ яъне ки калонӣ фарзандаш уже айрӣ ҷога намехеза, фарзанди хурдишам уже вазъияташ безебтар шудаса. Ҳамин модар гирия кард ки мисол агар мо табобат накунем, лечение накунем, ҳамин фарзанди майдакиам хурдиам ранги фарзанди калонӣ мешавад. Барои ҳамин биёед ҳама каса дастгирӣ кунем ҳамин апара ки фарзандо шифо ёбад ва дар ҳаққшон дуо кунем, кадоми чанд қадаре метонем ёрдам кунем. номерои карташона дар рӯи экран мебинем ва ҳамун модари фарзандо, ҳамун модари кӯдакҳо бо худаш номерои карта дар видео мега. Видео ҳатман тамошо кунем, падилитса кунем ва аз барои Аллоҳ хайр кунем ва аз хеле чизо рӯй гардондан дар кор нест, барое ки ин рӯз дар сари ҳамаи мардум меояд ва мо бояд ки хеле чизо рӯй нагардонем ва чанд қадаре ки метонем, чӣ хеле ки метонем бояд дастгирӣ кунем. Аллоҳ хайри ҳамата ба даргоҳаш қабул гардонад. Аллоҳ фарзандои ҳамин модара шифо тиҳад ва ҳамин модари мо даст сабр тиҳад. Ва як чиз дига ногуфта намонад ки ҳамин оила хона надорад, вазъиятшон хела ва хела вазмина ва биёен ҳама каса кӯмак кунем, дастгирӣ кунем ҳамин апаи мусалмонона, ҳамин апаи тоҷикмона ки ҳамин апа хича танҳо ҳис накунад ва дона ки ҳама вақт бародару апау хоҳарои мусалмон яъне ки мусалмонои тоҷик дар бараш ҳастанд ва дастгириш мекунанд ки ҳамин апаи мо бо бақувваттар шавад ва ҳамин фарзандоша табобат кунад ва аҳволи ҳамин фарзандош хубтару беҳтар шавад. Видеороликро ман мемонам тамошо кунед ҳатман то охирша. Видео падилитса кунед дар ки ҷое ки метонед, кадомет хоҳем гирен дар каналотон партоен, ягон кас жалватса ягон чӣ намекунад. Ман ҳамин видеои хайрия чанд боре ки кардагим ҳамашро гуфтагим ки кадоме хоҳиши партофтан дорад дар каналошон, марҳамат гирен дар каналотон партоен, хоҳен видео хитон кунед, хоҳен ҳамин видео гирифта партоен. ай ҳама асосиш ки ҳамин модар дар кӯмак расад. Боқӣ Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. Аллоҳ хайртона ба даргоҳаш қабул гардонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. падарон, модарон ва бародарони аҳли ислом, ман яке аз занони мусалмон ҳастам, модари 3 фарзанд ки 2 фарзандам бемор ҳастанд. ин фарзандони ман яке 9 сола ва дигаре 5 сола мебошанд. мехоҳам ба ман кӯмак кунед. камбудиам қиин будааст, одамам маҷбур мекунад ки дасти кӯмак талаб кунед. илтимос бародарон каме ҳам бошад ба ман кӯмак кунед то ки фарзандонамро табобат кунам. ин рӯзе ки ман бо фарзандонам дорам, худованд ҳеҷ касро, ҳеҷ бандаи муъмин мусулмонро имрӯз чунин рӯзро набинад. ва гуфтаниам касоне ки ба мо хайр мекунад, рақамҳои картаи мо чунин мебошад: 42 76 77 00 16 54 70 25 мебошад. худованд нигаҳбонатон бошад. дар амони Аллоҳ бошед.